бархе аз муштариёни ширкатҳои мухобиротӣ дар Тоҷикистон гуфтанд, ки баъд аз зуҳри 15 август дастрасӣ ба интернет якбора маҳдуд шуд. намояндагони баъзе ширкатҳои интернетрасон дар Тоҷикистон низ ин хабарро тасдиқ карданд. як намояндаи ширкати Интерком ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин вазъ дар пайи садамаи истгоҳ ё ноқилҳои интернетгузар дар ноҳияи Айнии вилояти Суғд ба вуҷуд омадааст. ӯ гуфт ба ин далел дар шимоли кишвар тақрибан интернет нест. дар маркази Тоҷикистон ва минтақаҳои дигар муштариёни баъзи ширкатҳо ба шабакаи ҷаҳонӣ дастрасӣ надоранд. бино ба иттилои дарёфтӣ, ҳоло муштариёни ширкатҳои Интерком ва телеком технологӣ куллан аз интернет маҳруманд. бино ба қавли муштариёни Бабилон, Мегафон ва Тисел, онҳо дар ҳоли ҳозир ба интернет дастрасӣ доранд, аммо суръати интернет хеле заиф шудааст. Тоҷикистон интернетро асосан аз Қирғизистону Чин мегирад. ҳафтаи гузашта ширкати Қирғизтелеком эълон карда буд, ки ширкатҳои телеком технологӣ ва Сатурн онлайн аз онҳо $1,349,000 қарздор ҳастанд.